фурӯшандагони худравҳо дар бозори Хуҷанд мегӯянд, солҳои қаблӣ харидорон бештар ба мошинҳои аз хориҷ навворидшуда таваҷҷӯҳ мекарданд, вале ҳоло баръакс талаб ба мошинҳои арзон зиёд шудааст. тоҷирон то замони пандемияи корона барои як опели олмонӣ соли бароришаш 1994 аз 3 то 4 ҳазор доллари амрикоӣ ва гоҳи аз он ҳам зиёд мехостанд, вале ҳоло мегӯянд бо ин нарх фурӯхта наметавонанд. یکی سالهای گذشته و امسال نگاه کرده سست‌تره کن کم داد سودا سوست böyle bakın fırık da olsa sal bide esasen pul bemin muhtaç şude isade maşinasını fırık sen ya telefon resiyi و اون نسخ کو همه این بازار به چسب دیگه می همه از برینه که پریکوب چیک سال دیگه ifte میفروشد دیگه کار نیست که کاری درست соҳибкорони ин бозор мегӯянд, нисбат ба нақлиёти тамғаи мерседесу ҷип талабгорони мошинҳои хурди камхарҷ монанди опел зиёдтар шудааст. аҳрор ёрматов 15 сол аст ки аксаран мошинҳои гаронарзиши тамғаи мерседес бенз, бмв ва намудҳои гуногуни ҷипро мефурӯшад. ӯ то замони пайдоиши вируси корона худ ба кишварҳои аврупо мерафт, вале имсол танҳо тибқи дархости ками мизоҷон ин намуди нақлиётро ба бозор ворид мекунад. Meni koronavirüs damat to site maksimum kilde ileride gide. Arkada aysa ki savdone vakti koronavirüs ne bu savdo bisor naz bu bisor haftaş ve dütte sete yapıyordu ki hayde. Bozir mahaş ve yaktı bazı vakti biraz bazı vakti solaş ve vakti de istat hani şeyde ko. Aysa ki koronavirüs gande tasir kalmıyor. чанд моҳ аст ки 4 мошини аҳрор ёрматов дар истгоҳи мошинфурӯшӣ интизори харидорон аст. ӯ ҳар ҳафта барои нигаҳдории ин нақлиёт ҳудуди 100 сомонӣ сарф мекунад. бино ба иттилои хабаргузориҳои расмии тоҷикистон дар 9 моҳи соли 2020 воридоти мошин ба тоҷикистон 10% кам шудааст. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Хуҷанд.